ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахштеҷӣ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 мошини арзон омода кардагим пешкаш шумо мекунем. Бардорон мошинҳо аз 4000 сомон сар мешавад. видеонавори моро то охираш тамошо кунед. ба видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментария нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор мо дар видео оянда пешкаштон мекунем. дӯстон, агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира бардорон мехоҳед реклама кунед, дар номеро имо ватсап рӯй кунед. мо дар видео оянда реклама мекунем. бардорон курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 151 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро падилиса кунед ба имо ва ба дигар сайтҳоятон. лайкотонро дареғ надорем. дӯстони азиз, як лутфа видеои наво пешкаштон мекунем. бошад наворо сар мекунем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ мо дӯстон ваз 2101 аст. соли барошаш 1986 аст. судишвориш бензини холӣ аст. объем мотори 6 литр аст. коробкаш механика. дӯстони азиз, нав мотор кардаган, задни мосташ 03 аст. нав задага. бардорон азиз, мошин ягон камбудия дорад. офтага ҳуҷҷатош бучидаги. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад шаҳри душанбе. нархаш 5000 сомон аст. дӯстон, кадоми харидори аниқа бо арзонам мекунем. гуфтага рақамошон дар рӯи экрани шумо аст. метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. марҳамат. дегим мошини фурӯшӣ. дегим мошини фурӯшӣ мо бардорон дайво нексия свети сафед аст. соли барошаш 1994 аст. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 5 литр аст. коробкаш механика аст. сайистани мошин хуб аст. гуфтага соҳибаш. мошин срочно фурӯхта мешавад. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 8500 сомон аст. бо хай кадоми харидори аниқа бо арзон мекунад. хоҳиш кардага ки беҳуда занг назананд. кадоми мошинхари аниқа марҳамат занг зананд. дигар маълумотча метиҳам. мегзарем дӯстон ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ бардорон BMW 3 серия S аст. дӯстони азиз, BMW тройка соли барошаш 1993 аст. судишвориш бензини холӣ аст. бардорон мошин тоқа бензинка дига шудага. объем мотори 8 ремент аст. бардорон 8 литр аст. коробкаш механика аст. сайистани мошин хуб аст. мошин задаги пуштаги умуман надорад. офтага соҳибаш. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 11500 сомон аст. бо кадоми харидори аниқа бо муомила мекунем. гуфтага яъне ки бо арзонам мекунанд. кадомтон агар ҳамихе BMW хар бошед, рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед. дигар маълумоти пурраша ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ мо бардорон Toyota Mark II аст. соли барошаш 1993 аст. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 2 литр аст. коробкаш автомат аст. мошин камтар кор дорад. гуфтага техас мотор надорад, аккумулятор нест. моторша камтарак прокладкаша ҳамоша алиш кардан. гуфтага соҳибаш дигар ҳама ҷош 100% аст. мошин дар ноҳияи бобоҷон ғафуров қарор дорад. нархаш 9000 сомон аст. кадоми наличи мехарад. гуфтага бо арзонам мекунем. гуфтага бардорни азиз, марҳамат, дигар маълумотша гирен. ногуфта намонад ки агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед, дар номеро имо ватсап рӯй кунед, реклама мекунем. панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошин бардор яктага Nexia Daiwo Nexia соли барошаш 1995 аст. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 6 литр аст. коробкаш механика аст. сайистани мошин хуб аст. гуфтага мошин срочно фурӯхта мешавад. дар ҳолати хуби техника аст. документ дорад. мотор, коробка 100% балонош нав аст. бе ягон камбудия. мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад. нархаш 9000 сомон аст. бо кадоми харидори аниқа аст. бо арзон мекунем. дар пеши капот савдо мешавад. гуфтага ва варианти алиши ҳам дорад. ягон мошини алиши дошта бошед, метавонед вариантотон пешниҳод кунед. бардорон як чизга ки бардорон, агар чӣ мошине ки дар кора дар комментария хушрӯ карда нависед. мо кӯшиш мекунем ки дар видеои оянда мошинои гуфтагитонам пешкаш кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯшӣ мо дӯстон Daiwo Lacetti аст. соли барошаш 2005 аст. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объем мотори 5 литр аст. коробкаш механика аст. сайистани мошин хуб аст. гуфтага соҳибаш. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. бардорни азиз, қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш 27000 сомон аст. нашод арзон ягон чӣ гуфтагӣ нест. хай кадомитон агар Lacetti хар бошед 2005 27000 арзона метавонен. дигар маълумоти пурраша ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат дӯстон,
лайкотона дареқ надорем. баъдои аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкотона монен, дар комментария фикротона нависен. мо як рӯза видеои нав пешкаштон мекунем. барадон раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ҳафтум мошини фурӯшӣ мо дӯстон Opel Astra F хачбека дӯстони азиз молодёжни соли бароишаш 1994 сӯзишҳояш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробкааш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. барадони азиз мошин ҳуҷҷат дорад, нагуфтаган чанд моҳ чанд қад дорад нагуфтиян, 4 та баллони нав дорад, диска задагай, мошин как нада бе ягон камбудияй қарор дорад дар ноҳияи Ҷабор Расулов. барадони азиз нархаш 20,000 сомона. бо кадоми харидори аниқай бо муомила мекунем гуфтагай мошин дар ноҳияи Ҷабор Расулов. дӯстон метавонед дигар маълумотро ҳамин рақамҳо гирен. марҳамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ мо дӯстон Mercedes-Benz C-класса сечкая элеганса. дӯстон соли бароишаш 1998 сӯзишҳояш бензин газ ҳастай, объем мотораш 2 литр, коробкаш автоматай. сайстани мошин хубай дӯстони азиз. мошин кондитсионер задагӣ пӯшидагӣ надорад, 1 сола танировка, 1 сола ҳуҷҷат, фарои ксенен, салон тоза оригинал, саунбуфер, задни камера, мошиниш ҳама чиша кардагиан дӯстони азиз. дигар маълумоти пураша ҳамин рақамҳошон мегирен. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 68,000 сомонай. ҳар кадом метавонед харидор бошед. маълумоти пураша ҳамин рақамҳо мегирен дӯстони азиз ва бошад наворуна давом медиҳем. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ мо бардорон ВАЗ 2107 молодёжна. бисёр бардорон хоҳиш карданд ки 07 бисёртар кофта ёфта монем. соли бароишаш 2008 дӯстон сӯзишҳояш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техника, мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад, мошин баллонош 70% бардорони азиз. дигар маълумоти пураша ай ҳамин рақамҳошон мегирен. мошин дар ноҳияи айнӣ қарор дорад, нархаш 24,000 сомона. кадоми харидори аниқай бо арзонам мекунем гуфтагай муомилаам дорад ва варианти алиши ҳам дорад. ягон мошини алиши ягон вариант дошта бошад метавонем пешниҳод кунем. марҳамат. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ мо бардорон Hyundai Starex соли бароишаш 2000 сӯзишҳояш дизел. дӯстон объем мотораш 2.4 литр, коробкаш механика. мошина сайстаниш хубай, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, аккумулятори нав задагӣ, ҳуҷҷатош то моҳи август аст. дӯстони азиз кадомтар агар Hyundai Starex харидани бошед дигар маълумотро метавонед гирен. Hyundai Starex дар ноҳияи Сарбанд қарор дорад, бардоред дар шаҳри Бохтар, шаҳри Левакан. дӯстон нархаш 26500 сомона. бо кадоми харидорай ҳам алиш мешавад, ҳам арзонам мешавад. дигар маълумоти пураша метавонед бардорон ҳамин рақамҳо гирен. марҳамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ мо дӯстон як та дигар ВАЗ 2101 молодёжна соли бароишаш 1978 сӯзишҳояш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1 литр, каммасрафай. дӯстони азиз объем мотораш 1 каммасрафай, коробкаш механика. сайстани мошин хубай, мошин аккумулятори нав задагай, ҳуҷҷатош то моҳи ноябр. баъдони азиз мошин срочно фурӯхта мешавад, қарор дорад дар шаҳри Хоҷа, нархаш 9000 сомонай. бо кадоми харидори аниқай бо арзонам мешавад гуфтагай радной чизои худчай. рақамҳошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз метавонед дигар маълумоти пураша ҳамин рақамҳо гирен. лайкотона дӯстон дареқ надорен, лайкотона монен. як гуфта видеои нава интизор шудем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ мо бардорон Opel Vectra B бардорен азиз. Opel Bechka соли бароишаш 1996 сӯзишҳояш бензини холия бардорон. мошин тоқа бензинкати гаштага, объем мотораш 1.16 простой. дӯстони азиз ҳуҷҷатош ва танировкаш 7 моҳи дигар дора уфтагай. мошин хадавой кардагай, баллонош 90%. мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад, мошин как надай бе ягон камбудияй мегирӣ, фақат ҳайв мекунӣ, сайстаниш беҳтаринай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 30,000 сомонай. кадоми харидори аниқай бо арзонам мекунем гуфтагай муомилаам дорад ва варианти алиши ҳам дорад. дӯстони азиз кадомтон мошини алиши дошта бошен метавонед дар ҳамин рақамҳо занг зад ва вариантатонро пешниҳод кунед. дӯстони азиз
این بود 12 تا ماشین فروش. شما بردارین عزیز. نگفتن آمد که اگر شما خیلی ماشین فروش داشته باشین در نمره ایمو واسه روی کنین تا ویدیو آینده. خدا نگهدار همه شما.